салом ба мухлисони варзиш ва барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсандам, рафтем. дирӯз футбол як бори дигар исбот кард ки варзиши рақами як аст. Медонед барои чӣ? Барои он ки ҳама ду пой дар як мӯза мегуфтанд ки Ливерпул дар Энфилд ба қавле путу прахи Атлетикоро мебарорад. ҳатто як дӯсти ман ки мухлиси Атлетико буд, болои он ки дастаи дӯстдоштааш дар бозии аввал як гол ба дарвозаи Ливерпул зада буд, ҳамоно мисле ки пару болаш шикаста буд. Футбол кори худро кард ва Ливерпул бо он ҳама фишору зарбаҳои пайдарпай ҳамоно дар охир пеши Атлетико оҷиз монд. алака ҳисоби бозиро медонед ва шарт нест ки бозиро баротон шаҳр бидиҳам. Ман мехоҳам атрофи бозӣ гап занам ки пеш ва пас аз он чӣ гапҳо шуд. Юрген Клоп пеш аз баромадан ба майдон бо мухлисон ҷанҷол кард ва дасти худро барои дастфишурӣ бо онҳо равон накард. ҳатто зери бинӣ чизе гуфт ки мухлисонро озурда сохт. Сабаби амали Клоп ин коронавирус будааст. Мухлисон майли, ҳатто Клоп бо ҳамтои дигараш аз Атлетико Диего Симеоне даст нафишурд ва бо тарзи дигар онҳо аз коронавирус худро эҳтиёт карданд. Салом бо Оринҷ. Аввал Клоп чунин салом кард ва мисле ки ба Диего ин нави салом писан омад ва хуб истиқбол кард. бозии ПСЖ ва Боруссия низ яке аз бозиҳои марказии Лигаи Чемпионҳои ҳамин ҳафта буд. Ахиран Неймар низ қудрати дастаро ба пеш бурданро пайдо кард, дар набуди Мбаппе албатта. Лекин он ҷо як воқеа аҷиб рух дод. Чаро Неймар голи худро тавре истиқбол гирифт ки бозингари Боруссия Энрик Холланд истиқбол мегирифт, яъне бо сабки Холланд. То ҳол дар ин маврид касе чизе нагуфтааст. вақте бозӣ тамом шуд, на танҳо Неймар, балки тамоми бозингарони ПСЖ бо сабки Холланд пирӯзиашонро истиқбол карданд. Энрик Холланд бозингари дастаи Боруссия аст ки аз дастаи Залцбург омад ва бо омаданаш аллакай корҳоеро мекунад ки ҳамаро дар ҳайрат мегузорад. аммо ӯ ба ПСЖ чӣ рабт дошта бошад ки бозингарони парижӣ махсус бо сабки ӯ истиқболгирӣ карданд? Намедонам. шояд барои он карданд ки дар бозии аввал ба дарвозаи ПСЖ маҳз худи ӯ ду гол зада буд. хулас ПСЖ дар хонаи худ Боруссияро торумор кард ва ба марҳилаи дигар роҳ ёфт. шумо ҳамаатон медонед ки бо сабаби хуруҷи коронавирус бозиҳо дар Фаронса бидуни мухлисон мегузарад. мухлисон наметавонанд дар дохили майдон дастаҳоро мухлисӣ намоянд, аммо дар берун аз майдон мумкин будааст. дирӯз дар бозии ПСЖ ва Боруссия ҳазорҳо мухлис берун аз майдон дар даст ба қавли худамон доираву думра ва ба истилоҳи дигар ҳаёҳӯй мекарданд. фарқаш чӣ будай? ё берун аз майдон коронавирус нест? Намедонам, лекин мухлисон чӣ қадаре ки дар дохили майдон ҷамъ мешуданд, ҳамон қадар дар берун аз экрани калон футболро тамошо карданд. Коронавирус пеши мухлис ҳеҷ чиз будааст да? Дейна Уайт, раҳбари ташкилоти размии UFC, дар саҳифаи инстаграми худ аз қатъ шудани разми Ҳабиб ва Тони Фергюсон ба таври шӯхӣ ишора кард. ӯ дар аксе ки зану шавҳар тасвир ёфтааст чунин навишт: гӯё зан ба шавҳараш суол додааст ки ту боз дар бораи арӯсҳои худ фикр мекунӣ. мард посух додааст ки не, ман фикри онро дорам ки аз рӯи коронавирус ҷанги Ҳабибу Тони қатъ нагардад. аксарият ақидаи онро доранд ки Дейна Уайт ишора ба он мекунад ки шояд ин рақобат бо сабаби хуруҷи вируси корона қатъ гардад. ба ҳар ҳол интизор шуданд дар кор ки ин буҳрон ба чӣ анҷом меёбад. Криштиану Роналду баъди бозӣ бо дастаи Интер бо аҳлу оилаи худ дарҳол ба Португалия рафт. инро ӯ ҳам аз сабаби хуруҷи коронавирус ва ҳам бемории модараш арзёбӣ кард. гуфта мешавад ки модари Роналду сеюми март бо сактаи мағзи сар гирифтор шуд ва то ҳол дар беморхона қарор дорад. аз ин рӯ саҳифаи расмии дастаи Бианканери хабар додааст ки Роналду баҳри саломатии модараш бо тамринҳо намеояд. Даниэл Ругани, муҳофизи дастаи Ювентус, мутаассифона гирифтори бемории коронавирус шудааст. инро саҳифаи расмии дастаи Ювентус хабар дод. гуфта мешавад ки баъд аз ташхис маълум гардид ки Ругани ба ин беморӣ гирифтор аст ва дарҳол ба беморхона фиристода шуд. ин хабар мухлисони футболро дилозурда кард. чанде пеш худи футболбоз дар саҳифаи инстаграмаш навиштааст ки фикр мекунам ки ҳамаи шумо аллакай хабарҳоро хондед. мехоҳам ҳамаро ором созам. онҳоеро ки дар мавриди саломатии ман фикр мекунанд ташаккур мегӯям. сараввал мехоҳам ба табибоне ки бо ин меҳмони нохонда мубориза мебаранд миннатдорӣ баён месозам. ман аз ҳама даъват мекунам ки қоидаҳои бехатарӣ аз ин вирусро риоя намоем. ин вирус одамонро ҷудо намекунад, ба ҳама зарар мерасонад. биёед инро барои ҳамаи онҳое ки дар атрофи мо ҳастанд риоя месозем, навиштааст Даниэл Ругани. хайр чӣ бояд кард? ба ту шифо мехоҳем Ругани азиз. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.